шабоҳанг дар телевизиони Хатлон. гоҳе шунида будам ки гуфтанд ин қадар ба даст овардани дил мушкил шудааст. ман мегӯям на, аслан ба даст овардани дил хеле осон аст. қалбе ки муҳаббат дорад ба василае метавонад дилро ба даст дорад. он нафаре ки метавонад муҳаббат диҳад, фараҳ диҳад, қалбаш хеле бузург аст. ва мо ин шом нафареро даъват намудаем ки муҳаббат доранд, фараҳ доранд ва сурудҳояшон воқеан дилчаспу шуниданианд. ман шоматонро бори дигар ин ҳафта низ ба хайр мегӯям ва ин ҳафта низ рӯбарӯи шумо бисёр хушҳолам ва мегӯем ки дар суҳбати шомгоҳи мо қарор доранд Муроди Иброҳим, сарандаи бисёр ҳам ҷавону хушсадо. ман бисёр қадами шуморо ба барнома хайрамақдам мегӯям ва ташаккур ки ба барнома омад. бисёр шодем. шоматон ба хайр бошад. зинда бошен. Саровоз ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон салом арз мекунам аз номи худ ба шумо ва ба тамоми бинандаву шунавандаи чунин як барномаи бениҳоят хубу писандидании Шабоҳанг ва бениҳоят ташаккури худро ба шумо мерасонам ки моро даъват намудед. зинда бошед. нахуст биёед суҳбатро оғоз мекунем атрофи ба санъат роҳ овардани Муроди Иброҳим. чӣ гуна буд? аз замонҳои хурдӣ рости гап кӯшиш мекардам, азму талош мекардам ки дар оянда сароянда шавам. умуман касби санъаткориро интихоб кунам. ин яъне ки ягона роҳе буд ки ба чунин рӯзҳо омада расидам бо майлу шавқу рағбати зиёд. аз замони хурдӣ ман меҳри санъат дар дили худ мепарваридам ва чунинам шуд ки имрӯз каму бешам бошад шунавондаву мухлисои хешро дорам. рости муроҷон, бинандаҳои азизу арҷуманди мо ҳар нашр, ҳар навбат бисёр шояд интизорӣ мекашанд ки ҳар нафаре ки масалан ба барномаи Шабоҳанг меояд бояд як армуғоне дошта бошад ва онҳо шояд ҳанӯз интизоранд ки ягон оҳанги нав, ягон армуғоне шояд барояшон тӯҳфа мекунед ки шуниданӣ бошад ва армуғон бошад барошон. бошад. ай худо аз баҳри чӣ ёра маро афгор кард, дар фироқи рӯи зебояш маро бемор кард. сӯхтам боре бубинам рӯи ӯро кошке, бар висолу ҳусни худ беҳад маро шайдо кард. ташаккур. бисёр садои хуб. садои хаста набошад. ман гумон мекунам ки шояд ин суруди нав бошад. албатта суруди нав аст. шеър аз бону гулистон аст. оҳангро худам такмил додам. оҳанги худ аст. кам кам оҳангсозиам мекунем. хуб аст. албатта ин жанри классика мебошад. бештар чунин сурудҳоро ман писанди ман аст, мақбули ман ҳастанд. ман кӯшиш мекунам ки дар чунин жанрҳо бештар сурудҳо бисёртар замзама намоям. ва ин сурудро дар бахши фарҳанги ноҳияи кушониён ки кору фаъолият менамоям, ҳар субҳгоҳон ба кор ки равам албатта машқу тамрини овоз менамоям ва дар ҳамун ҳолат як ҳолате буд ки шояд дар ҳолати зиқӣ буд чунин оҳанг ба амал омад. рости бинандагони аз арҷуманд, вақте ки вориди сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем, бештар сурудҳои Муроди Иброҳимро бо жанри дугона, бо жанри дуэт, бадеҳа сароидашуда бештар масалан мушоҳида мекунем ки бо дигар сарояндаҳо сароидаанд. ва биёед атрофи ин суҳбат мекунем ки ин тасмиме кӣ буд? шояд ягон нафар хоҳиш мекард ки бо дигар сарояндаҳо суруд сароид. ман худам тасмим гирифтам ки бо якчанд сарояндаҳое ки садои онҳо яъне ки меган бо забони рус диапазон, яъне ки тембри овози ваё ба овози ман ки мувофиқат ки мекарданд, ман бо ҳамонҳо яъне дуэт, бадеҳа сароидам. мана масалан бо яке аз ҳунармандони хушсалиқа бону Ҳанифа бону Қурбонова ки маъруфу машҳур ҳастанд, ҳунарманди бале, ҳам суруди зиндон сароидаем ва ҳам як-ду бадеҳаи дигар низ сароидаем ки шояд ки шумо нашинида бошед. ба ғайр аз суруди зиндон бошад ки ин барои шумо ҳамчун тӯҳфа, ҳамчун армуғон мемонад аз мо. ва ҳамин суруди зиндон
бо апаи ҳанифабону қурбон ва ин яке аз таклифи яке аз мухлисони ман буд ки худованд ҳеҷ гоҳ ба пои касе хоре нахалад меган ва бигзор чунин бошад. ман тасмим гирифтам ки барои як бародари зиндонии худ аз ҳаёти худ ки қисса мекард, ман бо ҳамроҳии ҳанифабону қурбон ва апа ҳанифа ҳамин сурудро замзама намоям ва баъдан боз як суруди дигар айёми наврӯз аст ки бо он низ дар шабакаҳо ҳам низ сароидаем, дар ноҳияам дар дигар чорабиниҳои фарҳангӣ низ сароидаем. муаллифи ӯ яъне ҳунарманде ки ногусастанист, фатҳиддин тешаев, яъне эҷодиёти он шахсият буд ва мо ӯро сароидем бо апа ҳанифабону қурбон ва бо як ҳунарманди ҷавони дигар низ шаҳриёр давлатов, насибабону латипова ва дигар боз иншоалло ки дар оянда нақшаҳо дорем ки яъне дуэти дугона неву дуэти чоргона сароем, чунки бо 4 нафар ҳунарманд, яъне ки суруд дар васфи ватан тоҷикистон бошад. Чунки имрӯз мо шукронаи тинҷию амонию сулҳу осоиштагӣ ва шукронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мекунем ки дар як фазои бениҳоят тинҷу орому соҳиби истиқлол мо паҳлӯи ҳамдигар менишинему, бо якҷоягӣ суҳбат менамоем, сурудҳо месароем. суруди зиндон масалан чӣ гуна таҳия шуд ва биёед мегӯем атрофи ана ҳамин суруд. суруди зиндон қаламдасти худ аст. суруди зиндон шеърашро худам эҷод кардам, оҳангашро низ худ ба такмил додам. албатта суруди зиндон ба ҳамагон ба фикрам ки на он қадар писанд меояд, чунки атрофи ин суруд ғаму андӯҳу он чӣ қадар ранҷу машаққате ки хусусан гӯё ки ҳамон ҳар як шахси зиндоние ки мекашад, ранҷу азобе ки мекашад, мо ҳамура камеам бошад каме рӯи навор овардем, ҳамагиашро не, ва бошад ки ҳамагон ба роҳи рост раванду ҳеҷ кас зиндонӣ нашавад. ва агар имкон бошад як 4 мисраашро замзама мекунам. хаставу бемору ранҷур ман дар ин зиндон шудам, аз ҷигарбандон шудам дур, зи дасти зиндон шудам. сарнавиштам аз худои мутаол бошад амин, баста бо занҷир дастам хокаи зиндон шудам. сарнавиштам аз худои мутаол бошад амин, баста бо занҷир дастам хокаи зиндон шудам. шабоҳанг дар телевизиони хатлон. биёед мо идома медиҳем суҳбатро атрофи илҳоми шумо аз сурудҳои эронӣ чӣ гуна буд? албатта ки бешак сурудҳои мардуми бо фарҳанги эрону умуман мардуми форсизабононро бешак бисёртарак гӯш мекунам ва мақбулам ҳастанд, хушам меояд. ва чунин сурудро як ҳунарманди эрон Мансур замзама карда буд ва ман тасмим гирифтам ки рӯзе нерӯзе ҳамин сурудро ман месароям. бале. дидаву имсол айби надарам, гузошти рафти азизам, ман биқарорам. дидаву имсол танҳои танҳом, به جای این دل عزیزم من تو رو میخوام. таманниёти мурод иброҳим дар анҷоми барнома ба бинандагони азизи телевизиони хатлон чӣ гуна бошад? ба тамоми дӯстону ба тамоми ҳаводорону ба тамоми мухлисони чунин як барномаи зебо ки дар ин шомгоҳ мо меҳмони шумо гаштем, меҳмони ишон гаштем, беҳтарин хушиё рӯзгор орзу мекунам. бигузор ки доимо сарбаланду хонаободу сарфароз бошем, зинда бошем. ташаккур мегӯем аз ҳузуратон муродиёни азиз. бинандагони азизу арҷуманд,
بار دیگر من یادرس میشم که در صحبت شامگاهی ما حضور داشتن سرنده جوان خوش‌صدا مراد ابراهیم که من قدمشون رو بار دیگر خوش آمدید میگم، خیر مقدم میگم و در انجام برنامه ما با وعده خود نیستیم. سرودی که در آغاز برنامه مراد و شما وعده داده بودن آن را پیش‌نهاد شما میگردونیم و با همین آهنگ برنامه رو انجام بخشیم و دعوت میکنیم که در سامانه‌های اجتماعی صفحه‌های برنامه شباهنگ رو دسترس نمایید. شکل ویدیویی برنامه ما رو میتوانید از اونجا تماشا نمایید و برای شما سعادت روزگار شما بسیار هم گوارا تمنا میکنم. امیدوارم که در نشر نوبتی هفته دیگر شما شنبه دیگر با ما خواهید بود. خیر. آمد بهار نازنین صحرا سراسر فوج گل دامان کوه و باغ شد شل هزار موج گل دامان کوه و باغ شد شل هزار موج گل. دیده و امسال عیب ندارم گذاشته رفتی عزیزم من بیقرارم. دیده و امسال تنهای تنها به جای این دل عزیزم من تو رو میخوام. به جای این دل عزیزم من تو رو میخوام. رفتی و موندم با این همه درد هرگز نمیشه فراموشت کرد. رفتی و موندم با این همه درد هرگز نمیشه فراموشت کرد. دیده و امسال عیب ندارم گذاشته رفتی عزیزم من بیقرارم. دیده و امسال تنهای تنها به جای این دل عزیزم من تو رو میخوام. هرگز نمیشه تنها بمونم، هرگز نمیشه با غم بمونم، هرگز نمیشه تنها بمونم، هرگز نمیشه عزیزم با غم بمونم. دیده و امسال عیبی ندارم گذاشته رفتی عزیزم من بیقرارم. دیده و امسال تنهای تنها به جای این دل عزیزم من تو رو میخوام.
شب و هنگ در تلویزیون ختلون.